салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайр шодӣ бошад. Духтарако, бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд бархатои королевский лавдоман. Хеле лавошон тур дорад духтаро. Бархатчонда гап надорем духтаро, ҳам хеле гавсакакай намеруша ягон чи намешавад. Духтагиян ё бу духтаро. Нархошон 850 сомонӣ 3 метраш духтарако. Ина расветкуҳош. Диден? Ин поён ами расветкуҳ ами ай? Ина расветкуҳош духтаро. Малина дорад, кабути электрик дорад. Ани чӣ меша гразнорозив мешавад? Гразнорозив хани ранг кабути бу дига хел. Шабне чӣ хел хушрӯй ба. Ҳам зарди тилои дорад, ҳам хеле кабут. Малинаи ториктар бу духтаро. Бардови. Бардовишам хушрӯб дай духтаро нигоҳ кунӣ. Лавдо мама. Хеле расветкуҳи нав омадай духтаро. Конкретни харидоро хоҳиш мекунам банависен. Тарз доставкара пирракада ватсапда мефаҳмам. Янсви ипек духтаро. Як вақт навор доштем 600 сомон ба духтаро. Айни ҳол нархҳои арзон ва дастрас. Нархошон духтаро ҳозирашда 450 сомонӣ. Нархи донашай оптон гирем бо ёрия чи арзон метирем. Глянсви ипек меган ёра. Диден чӣ хел хушрӯ. Ина расветкуҳош. Диден? Фиолетови баланд дорад бо. Чанд қаранг дорад хулас. Да конкретни харидора бо отдельни сурат гирифта мепардом. Ина духтаро бо ай ҳамун лавдомано дигар намуди гилиш ирам ҳамчунин духтаро нархи ҳамин аввалаи навор нишондагӣ. Диден?